Assalomu alaykum barodar aziz, подписчикаи муҳтарам, хуш омадед ба канали ман. Бародар азиз, имрӯзанги навори мода як текаи фурӯшӣ бо нархи арзон. Шуруъ тамошо кинед, видеоро то охира тамошо кинин. Як та лайкора бизанин. Касоне ки дар канали мехмон ҳастед, подписатсара фаромӯш накунин. Полни мошин абзорша тамошо мекунем. Комментария фикратона бинависед бародаро. Ина мошина дидистин, ҳолати мошин. Састенаш нағзай, ланҷрош ягон камбудӣ надора, мотор нав кадаги, аккумулятор нав, бародаро хуҷатш буд шидагиай. Солиш 1996 солай. Бензин холиай. Ина мошина дидистин. Ҳозир дурношам я тамошо мекунем. Шуруъ тамошо кинем, баъд харидор кинем. Адреси мо ноҳияи Дӯстӣ. Мошин қарор дора колхоз Эшбексаттор то бародаро. Ина бисёр подписчикҳо хоҳиш карданд тека боша, бирор арзонтар боша гуфтагӣ буд. Ина барои шумо текаи арзонай бо текаи нағз. Мошин нағз ина. Шуруъ тамошо кинем. Баъд харидор кинем мешава. Биёин ай пешам бинем мешава. Мақсад соҳибиш як кас ҳай кадаги мошина пул дар кора мега, фурӯхтан дар кора мега. Ина мошина дидистин. Ҳолати хафош. Балоношам я 70-60% ай. Ина ҳолати мошин. Я хуҷатш буд шидагиа тамом. Пули хуҷата мегзара бародаро. Хоб, нархи мошин 19000 сомон бо муомила дора. Номерош дар рӯи экран, соҳибш хати чахчах кинин. Баъд харидор кинин. Ай зиндаву сарбаланд бошин то видео ояндара.